дар пайи хуруҷ ва фавти 8 нафар аз вируси нав дар Эрон, Тоҷикистон ҳамаи парвозҳо аз душанбе ба шаҳрҳои Эронро қатъ мекунад. Оҷонсии ҳавонавардии мулкии Тоҷикистон бо ирсоли нома ба ширкати Worrish Airlines ва Tojik Air хостааст парвозҳоро муваққатан ба Эрон қатъ кунанд. мо дархост кардем ба Worrish Airlines, ба ширкатҳои худамон Worrish Airlines дархост кардем ки то мӯътадил гаштани вазъият парвозҳоро манъ кунанд. феълан Тоҷикистон ба хотири хуруҷи вируси нави COVID-19 парвозҳо ва ҳамаи робитаҳои заминӣ бо Чинро қатъ кардааст. дар ҳамин ҳол вазорати тандурустии Тоҷикистон ҳам гуфт вазъияти пешомада бо хуруҷи коронавирус дар Эронро мавриди омӯзиш қарор дода, дар наздиктарин фурсат тасмими ниҳоӣ дар ҳама гуна робитаҳо бо ин кишвар гирифта мешавад. масъала аз мадди назари вазорат дур нест. фикр мекунам дигар вазоратҳои марбута низ дар пайи ҳамин масъала ҳастанд имрӯз ва шумо ҳам худатон шояд аллакай огоҳӣ пайдо карда бошед. баъд аз баррасии амиқ, баъд аз баҳогузорӣ намудан ба вазъияти Эрон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тасмимҳои худашро дар рӯзҳои наздик хоҳад гирифт. охирин парвози ширкати Worrish Airlines субҳи имрӯз 24 феврал аз фурудгоҳи Душанбе анҷом шуд ва парвози баъдӣ рӯзи панҷшанбе дар нақша буд. то имрӯз аз Душанбе ба шаҳрҳои Машҳад ва Теҳрон асосан ширкати эронии Worrish Airlines парвоз анҷом медод. пас аз хуруҷи коронавирус дар Чин, ҳар нафаре ки аз он кишвар ворди Тоҷикистон мешаванд 14 рӯз зери назорати вижаи табибон қарор мегиранд. то 21 феврал 1099 нафаре ки аз Чин баргашта буданд таҳти карантин қарор доштанд ва бештар аз 800 нафари онҳо рухсат шудаанд. аз шумораи умумӣ 125 нафар шаҳрвандони Чин буданд. ҳоло 288 нафар таҳти назорати вижаи табибон қарор доранд.